дирӯз бо баргузори ду рақобат марҳилаи дуюми лигаи ба задани гол даст ёфт ва дар идома бошад. Сорбон Афғонов ҷанд дар қиёс бо бозии гузаштаашон тағйирот ҳам дар хатти дифоъ дида мешавад, ҳам дар хатти ним муҳофиза. ва дидор дар ин аст ки ғалаба барои Хуҷанд хело ва хело доштаки довар. Адамс Лайнел зарбаю ва Сафармат Ғафуров бармегардонад ин вазъияти хавфнокро. Аммо биед тағйир ёфт, албатта танҳо бо мақсади Нозим Бобоҷонов. Шумо назар мерасад ки барои зарба омодагӣ мебинад. Бобоҷонов партоби ӯ ба ҷаримагор бисёр хуб аст. Адамс Лайнел дубора тӯбро мезанад ва ворди дарвозаи хатлон мегардонад. муҳофизатгари марказии Хуҷанд 1-0. ҳар ду зарбаҳо низ маҳз Адамс Лайнел иҷро кард. сараввал пас аз зарбаи тӯб аз тӯи дарвоза бархӯрд ва Сафармат Ғафуров дарвозабони хатлон ки аллакай барои тӯби аввал парида буд мавқеъро гум кард ва дар бозёфти тӯб аввалин шуда Адамс Лайнел буд ки дубора онро сӯи дарвоза равон кард. мизбонон бо гузашти ду дидор ниҳоят тавонистанд ки ба задани гол даст ёбанд. партоби Нозим Бобоҷонов бисёр дар сатҳи зарури буд. худро гум кард Сафармат Ғафуров. офсайд нест. на дар ҳолати аввалон, на дар ҳолати дуюм. дар ҳолати дуюм аз он сабаб ки тӯб пас аз бархӯрд ба стуни дарвоза баргашт. партоби тӯб аз ҳад баланд ва осон тӯбро ба даст мегирад Шорух Қирғизбоев. бозигузорӣ карда мешавад ва довар ба маркази майдон ишора менамояд. ба анҷом мерасад рақобат ва пас аз бохт дар бозии сафарӣ муқобили Хатлон.